Ассалому алайкум, бародари азиз, хуш омадед ба канали Савдо ТВ. Бародари азиз, шумо дар ин рӯз нархи навои буққои молбозори уялиро тамошо мекунед. Видеоро то охир тамошо кунед, ҳатман буққаи маъқулита меёбед бародари азиз. Ҳамон лайк ҳамон ки дар оянда видеоҳои нав тенҷ бурояд, ҳатман дастгирӣ кунед, дастгириро фаромӯш накунед. Видеоро ба дуёр рафиқон падилитса кунед, шутоби ҳама хабардор шаванд ай нархи навои имрӯза. Бародаро бақа не бародаро 11200 мега бақара. И бозор чанд шкарака? Бозорда 9000 сомон шканд дагиш нест. Бақай калмай 11200 сомон мега. Бародаро бақа 9000 шумо мегешо бозор кайсан шака 12 я кам 12000 мега бозорда 9000 шкам бародаро бақай хуб калонай 12000 сомониш мега бозорда 9000 шкам дагиш нест. Бақа 12000 сомониш мега я 50 бародаро гови бақай нархшад 10000 сомон ҷой мешидагиш меган бозорда 9700 9800 шканд дагиш нест. Баста 4000 будам яфта рафта бақай калон о ду табад якташ майдатар якташ калон 10000 сомониш мега бозорда 9700 9800 шканд дагиш бақай калони сия ина бародаро бақай зад 55 кисяка 56 5600 сомониш мега бозорда чанд шканака 51 ёр намеяка бозорда 51 шкан бародаро додагиш нест 5600 мега бақай зад я як ним сола боша ё не ами як сола ая бародарам як сола орешида эсас мега оли як сола шидагирам нестак чун ина бародаро бақа нархша 10000 сомони мега 10000 сомон бозор ягон нархш карака то чанда канеш 92 9200 бозор каракишан бародаро додагиш нест 10000 сомониш мега мадак шажо 9200 бозор канеш додагиш нест бародаро 10000 сомони нархан бақа бародаро бақай сия чанд гуфти нархша 8500 меган нархша бозор ягон нархш карака бозорда 7000 шканд дагиш нест 8500 нархш бародаро бақа нархша 8500 сомони ина бародаро мумкина ё ина бародаро бақай фурӯшиай нархша чанд гуфтияка 7000 сомониш мега нархша бозор чанд шка 6200 сомониш мега бозор 6200 шка 7000 нархша мега бозорда 6200 шка айсан бародаро
бародаро бақа нархша 8000 сомонӣ мегӯяд. Бозорда 6900. 6900 бозор канаш? 6900. Шумо чандш гуфте? Ҳафтиним болотар. Ай ҳафтиним болон боша мегам мешавад. Барои бонӣ. Бақа барои бонӣ бародаро. Ҳафтиним боло боша мегам мешавад. Ина бародаро бақа чандш хариди яка? 20 сум кам 54 харидагиша я 120 сум дар болош мондагӣ гуфтанаш дар бозор бародаро фурӯхтагиш неста. 5600 карда 5600 кан бозор да кардагиша надудасташ. Бақай майда барои бонӣ айни боқидан шай 5480 харидасташ 5600 кан надудагиша бародаро бақа барои бонӣ бародаро. Ина бародаро бақай зард нархша 7500 сомонӣ мега 7000 савдош кайса наметирда 7000. 7500 сомониш мега. 7500 сомониш мега бозорда 7000 кан надудагиша. На савдош деса 7000 наметияш. 7500 сомониш нархша 7500 сомонӣ бародаро да 7000 додагиш нест. Инҷа гуфтаисанаш клиент ҳаст гуфтаисасташ 7000 да наметияш бародаро. На бародаро бақа нархша 8000 сомонӣ мега. Нархша 8000 сомонӣ мега. Бозор чанд карака? 6800 бозор карагиша додагиш неста. Бақай фарбе. هشت هزار گفتی اکا؟ 8000 بزرگدا 6800 کن دادگیش نیست برادر اینا مقرق کن بینید اینا برادرو بقا 7000 نداده است 7000 نداده است ایشه 7000 برادر کلندورا نداده است چندش میگو خرید اکا 75 7500 میگه کد می باشه مرحمت ده 7000 نداده است شینا بقرق تون بینید یوشی فاربیاکای برای بقیدن 7500 میگه کد می باشه مرحمت 7000 نداده است برادر اینا بقا نه ببین برادر بقای علبالا نقش 12000 سومونی میگه بازار چندش کرده 19 بیشه قطعی و زردش 19000 کن نه نیمتایش کن برادر دودگیش نیست 12000 نرخش در مهمین دودگیش نیست که برادر بقای